ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки блогер шидан мехоҳед, марҳамат сарошна якта канали арзон. подписчикош 18820 обуначӣ дорад ки мисол ҳозир дар ин момент ютуб суми хуб додеса шерӯнар. бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ. нархаш 1800 сомония. боз гуфтагия ки муомила дорад шерӯнар. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки каналхар бошед, бо нархи 1800 сомонӣ дар WhatsApp +7 906 095 56 86 каде метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, канал ягон жалаб, ягон исоса надорад. то заҳакай фақат мегирӣ, видео мепартои, соатҳоро ҷамъ мекунӣ, ана яъне ки аз пайи пулкоркунӣ мешавӣ. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp нависед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. мегузарем ба якумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, яъне ки тарафҳои Қизилқалъа мебошад. деҳаи Сумбула. як хонаи временка дорад. 8 сотиқ замина, нақша 75 000 сомониш мега, боз муомила дорад. рақамҳои ватсапш 95 50 77 55 каде метавонед тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, яъне ки квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлов, поёни вокзал. дахонаga 42 квадратный метр дар сеюм ошёна мебошад. ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. хулоса ягон камбудӣ надорад. поёни вокзал, нархша 270 000 сомониш мега, боз камтараки дигар савдо мешавад. дӯстони азиз, гуфтем ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, тарафи бозори Ховарон. хулоса, хонаро бо диққат тамошо кунед. хона дар ҷои беҳтарин, 4 дархона ва 57 сотиқ заминшай. нархи хона 900 000 сомониш мега. дар наздикии хона мактаб, магазин, балнитса, хеле чизҳо ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам, калидори калон дорад. обу свет мушкилӣ нест. светш постоянӣ ҳастай ва обуш гуфтагия ки соатаке меояд. нархша 900 000 сомониш мега, камтараки дигар савдо мешавад гуфтагиай. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. гирду атрофаш маҳкам. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои ватсапшон ва рақамҳои дастишон метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷе ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карим Исмоилов ва деҳаи Сурхтепа. дар хона ҳастаи шервачо дар 15 сотиқ замин сохта шудааст. хулоса, заминаш гуфтагия ки бениҳоят калонай, кадоме ки агар бихараш
нархша 210,000 сомониш мегӯяд. Харидори аниқ боше, боз иншоалло ки арзон мешавад. Рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 025 99 46 46 кард метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, 5 июли моҳ хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх, деҳаи Фурқат 5 хона ва дар 8 сотик замин сохта шудааст. Хулоса гуфтаги 5 дар хона дӯстони азиз ҳамааш қариб тайёрай. Заминаш қариб 10 сотиқай. Анҷомхона, дегдонхона тайёр. Гирду атрофаш ҳамаш бо семблоқати маҳкам медорои зиндагӣ мекунӣ. Агар аз райони Ёвон духонага қатъиам алиш мешавад. Якуму дуюм этаж бошад, районда иншоалло ки иваз карда мешавад. Гуфтагӯи дӯстон нархша 220,000 сомониш мегӯям. Марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда занг бизанед. дӯстони азиз, ина марҳамат боз як то дигар хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карим Исмоилов. Хулоса гуфтаги ки хона бо нархи дастрас буду, ҳавояш тоза, 4 дар хона бо таъмири беҳтарин. Боғи мевадиҳанда дорад. Суроға ҷамоати Карим Исмоилов, деҳаи Истиқлол. Шитобед, дер намонед. Хонахари аниқ, занг бизан, суҳбат мекунем. Саваи фурӯхтан оилавӣ ба Федератсияи Россия равона ҳастем. Хулоса дӯстон, 4 дар хона 6 сотик замин, нархи хонара 360,000 сомониш мегӯям. Марҳамат, дар рақамҳои экранда 904 53 13 14 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Кадомое ки дар шаҳри Кӯлоб хонахар, яъне ки хона кофтиса бошед, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Кӯҳнашаҳр 4 дар хона, гирду атрофаш маҳкам ва дар 5 сотик замин сохта шудааст. Нархи хонара шербачо 365,000 сомониш мегӯяд. Метавонед дар рақамҳои экранда 906 11 90 00 қадим метавонед занг бизанед. Ва дӯстон, ба хотири меҳнатои мо яктаи лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед ва дар комментария рақами 150 абона киш, тоби мо бифаҳмем ки шумо ҳамин навора то охир тамошо кардем ё ин ки не. 150 плюс монед. Раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, марҳамат, эълони охирон аст. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Партизан. 4 дар хона дар 6 сотик замин сохта шудааст. Гирду атрофаш маҳкамай. нархи ин хонара шерои нар 380,000 сомониш мегӯяд. Боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 988 00 40 14 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгиритон зиндаву сарбаланд бошад. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки хона, мошин, замин ягон техника аппарат, дар ватсаби ман 911 32 43 ва 44 сураташа қатъи маълумоташ партед. Иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. Хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад.